бе хондан таълимоти замони муосир вуҷуд надорад. Шавқу завқ, калима ва фаҳмиши бисёрҷониба низ вуҷуд надошт ва нахоҳад дошт. асарҳои олимону адибон ба як донишгоҳи мукаммал баробаранд. тавассути мутолиа инсон асрҳоро аз сар мегузаронад ва таҷриба ҳосил мекунад. мартин иден романи маъруфи адиби барҷастаи амрикоӣ ҷек лондон ки дар бораи орзуҳо ва муваффақиятҳои маллоҳи оддӣ нақл мекунад, пас аз нашри нахустини соли 1909 хонандагони тамоми дунёро мафтун намуд. воқеаҳои романи ҷовидонаи мартин иден дар аввали асри 20 дар окланд, калифорнияи амрико сурат мегирад. мартин иден ҷавони оддии маллоҳ зодаи табақаҳои поёнӣ тасодуфан бо духтари оилаи сарватманди буржуазӣ руф морзе вомехӯрад. мартин ки ба ӯ дар нигоҳи аввал ошиқ шуда буд, мехост сазовори руф шавад ва барои сарватманд шудан фаъолона худомӯзӣ мекунад. мартин мефаҳмад ки маҷаллаҳо ба муаллифони маводҳояш маблағи сазовор пардохт мекунад ва қарор медиҳад ки ҳамчун нависанда худро санҷад. илова бар ин ӯ боварӣ дорад ки нисбат ба онҳое ки асарҳояшон дар маҷаллаҳои адабӣ чоп мешаванд хеле беҳтар навишта метавонад. мартин барномаи такмили ҷаҳонбинии худро тартиб медиҳад, аз рӯи забон ва талаффузи худ кор мебарад, китобҳои зиёдеро мутолиа мекунад. дар асоси таҷрибаи зиндагӣ ӯ ба навиштаҳои асарҳо шурӯъ мекунад ва онҳоро ба нашриётҳо мефиристад. саломатӣ ва иродаи устувор ӯро ба сӯи мақсад равона месозад. руф диққаташ ба садоқат, устувориву ғайрати мартин ҷалб шуда, аз ӯ тарсидаву хиҷолат кашида дар ниҳоят дарк мекунад ки худ низ ошиқи ӯст. волидонаш аз интихоби духтарашон розӣ нестанд. бо вуҷуди ин онҳо қарор медиҳанд ки мартинро дар чашми руф ҳамчун шахси ношоиста муаррифӣ кунанд. онҳо дар баробари мартин бисёр ҷавонони муваффақ ва фаъолро аз табақаҳои баланд ба хонаи худ даъват мекунанд. дар яке аз шабнишиниҳо дар хонаи морзе, мартин бо шоир ва файласуф бриссенден ки дӯсти ӯ мешавад вомехӯрад. ин дӯстӣ натиҷаи хуб вале дар айни замон сабаби марги фоҷиавии бриссенден мешавад. мартин ниҳоят ба мақсадҳои худ расида муваффақ гашта ба яке аз нависандагони мумтози давр табдил меёбад. духтаре ки дӯст доштааш руф низ рӯзе ба наздаш омада ба ӯ изҳори муҳаббат мекунад. аммо мартин дар симои руф акнун на муҳаббаташро, балки танҳо як духтари оддии пулпарасти буржуазро дида ишқашро рад мекунад ва тамоми дорояшро ба рафиқону шиносҳояш тақсим намуда худ ба сафар мебарояд. мартин ақида дорад ки нависандаи ҳақиқӣ ҳеҷ гоҳ наметавонад дар ҷомеаи буржуазӣ зиндагӣ кунад. ҳангоми сафар мартин як ҳолати аҷиберо аз сар мегузаронад ки дербоз дар қафаси синааш буд, аммо то ҳол онро намефаҳмид. вай аз тирезаи кабина баромада ба оби пуртуғёни уқёнус меҷаҳад. дар назари ӯ зиндагӣ акнун маънияшро гум карда буд. дар илми равоншиносӣ ҳатто бо ном синдроми мартин иден вуҷуд дорад ки нафарони бо талошҳои зиёд муваффақшуда озурдагӣ ва нобовариро эҳсос намуда худро ба ҳалокат мерасонанд. ҳамчунин маротибаҳои зиёд аз рӯи романи мазкур филмҳои гуногун ба навор гирифта шуда муваффақиятҳои беназир ба даст оварданд. романи мартин иден соли 1981 ҳамчун шоҳасари ҷаҳонӣ бо забони тоҷикӣ тарҷума шудааст. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз илхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.